ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Dom TJ. Номи ман Шаҳром. Имрӯз 2 ноябри соли 2021 1000 рубл 156 сомониву 60 дирам, $100 1126 сомониву 70 дирам. Дар имрӯзанавормон 16 та хонаҳои фурӯшӣ мешаванд аз шаҳри Душанбе, Хуҷанд, Бохтар ва ғайра. Нархи хона аз 90 000 сомонӣ сар мешавад. хонаи кредитам ҳастак ва бениҳоят вариантҳои хубам бисёрай. Барои ҳамин ҳатман навора то охира тамошо кунед, лайк монед ва дар каналмон подписатся кунед. дӯстони азиз, агар шумо хонаи фурӯшӣ доштагӣ бошед, ба рақамҳои барои реклама танҳо дар WhatsApp сурат ва маълумоти пурраи оиди хонатон рой кунед. агар хона гуфтеста бошед, дар комментария нависед чӣ хали хона шуморо дар корае. бисёри бад гап намезанем, рафте. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Кӯлоб, якхонага квартира бо масоҳати 28 метри квадратӣ дар якум ошонаи бинои Советӣ. хона ремонт дорад. ҳаммом бо ҳоҷатхона якҷоя мебошад. Суроға, шаҳри Кӯлоб, маҳаллаи Шамсиддини Шоҳин 21/16 10 микрорайон. соҳибаш мегӯяд ки ҷойи аз нигоҳи ҷойгиршавӣ ба ҳама шароит мувофиқ. нархаш 118 000 сомонӣ савдоам мешавад. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Рудакӣ, пештара Ленский район. 3 дар хона 6 сотиқ замин мебошад. ҷойгир аст дар Лохур. соҳибаш мегӯяд ки аз дарвоза 7500 метр, яъне 7.5 километр то хонара мебошад. ҳавлии фурӯшӣ бо 3 дар хона, як калиддор. абмен мошин қатъӣ мешавад. нархаш 90 000 сомонӣ арзон ҳам мешавад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, духонага квартира бо масоҳати 35 метри квадратӣ дар дуюм ошонаи бинои Советӣ. худи бино аз 4 ошона иборат аст. хона ремонт дорад. доми 4этажаи кирпични мебошад. соҳибаш мегӯяд ки смежни дом. балконам дорад. ремонт, отопления қатъӣ таъмин мебошад. нархаш 235 000 сомонӣ дар 7 километри шаҳри Душанбе ҷойгир аст. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Панҷакент, духонага квартира бо масоҳати 36 метри квадратӣ дар дуюм ошонаи бинои Новостройка. хона ремонти нав дорад. дар маркази шаҳри Панҷакент ҷойгир аст, назди бинои торгови центри Ҳумо. марҳамат дӯстони азиз, панорамни окна дорад, подогрев пола, яъне тёпли полам дорад ва ремонти босифат кардагиай. ҷои хуб мебошад. дар наздикиш мактаб, детский сад, паркҳо, бозорча, торгови центр ва ғайра. аз ҷиҳати транспортам агар бинем, ҷои хуб мебошад. нархаш 189 000 сомонӣ арзон ҳам мешавад, алишам мешавад. ва соҳибаш мегӯяд ки агар занг задану телефоншон куштагӣ бошад, метавонем ба ҳазур вайберда ёки ватсапда нависем. марҳамат дӯстони азиз, документошам ҳамаш 100% мебошад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ҳисор, сехонага квартира бо масоҳати 88 метри квадратӣ дар 7 ошонаи бинои Новостройка. хона бе ремонт мебошад. коробка. бинои мазкур дар назди стадион ҷойгир аст. дорои техпаспорт мебошад. лифт надорад мутаассифона. нархи хона 196 000 сомонӣ арзон ҳам мешавад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, духонага квартира бо масоҳати 44 метри квадратӣ дар 6 ошонаи бинои Новостройка. хона падъабой тайёрае дӯстони азиз. якхонагара духонага кардагианд. соҳибаш мегӯяд ки даномуд оформид мекунем. одамо зиндагӣ доранд. доми 6 этажаи хона дар 6 этаж об, барқ, канализатсия дора. охири нархша ҳоҷатоша ҳамаша худум мекунам. даномтон ҳамаша тайёр мекунам. расходаш аз ҳисоби ман. нархи хона 145 000 сомонӣ арзон ҳам мешавад.
ва дӯстони азиз, хона дар поёни корвон ҷойгир аст. Ин тақрибан аз даҳум дарвозаи корвон ягон 1 километр поёнтар аст ва аввалда ҳамин территория масъалаи обқатӣ камтар мушкилӣ дошт. ҳозир бошад аниқ гуфта наметавонам, ба фикрам масъалаи обуш соз шудагиай. замини фурӯшӣ дар шаҳри хуҷанд 6 сотиқ замин мебошад. ҷойгир аст дар Лесхос. нархаш 180 000 сомонӣ. арзон ҳам мешавад. соҳибаш мегӯяд ки замин 4 тараф девор дорад, агарот дорад, фундамент барои 2 дар хона, 1 кухня ва ҳаммом ҳаст. дар Лесхос ҷойгир аст ва расходи худаш ин хел нарх нест. сабаби фурӯхтан кӯчидан ба дигар давлат мебошад. нархи хона 180 000 сомонӣ. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри хуҷанд сехонага квартира бо масоҳати 64 метри квадратӣ дар чорумошонаи бинои советӣ. хона ремонт дорад. худи дом дар сари роҳ мебошад. ремонтхатӣ ва частична с мебелью фурӯхта мешавад. соҳибаш мегӯяд ки кришаш об намерезад. маълумоти иловагӣ бо занги телефонӣ. нархи хона 280 000 сомонӣ. арзон ҳам мешавад. ва дӯстони гиромӣ, огоҳтон мекунам ки рақамҳое ки дар рӯи экран мебинед, ин рақамҳои агентства недвижимости мебошад. боз якчанд варианти дигарам дорам. вариантҳои дигар дар шаҳри хуҷанд, дӯстони азиз, дар шаҳри душанбе не, фақат шаҳри хуҷанд. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри душанбе аз цирк хонаи арзонтар хоҳиш кардан. марҳамат дӯстони азиз, якхонага квартира бо масоҳати 58 метри квадратӣ дар 13-ум ошонаи бинои новостройка. дар Якачинор ҷойгир аст. ҳамин назди циркда хона бе ремонт, коробка. худи дом аз 16 ошона иборат мешавад. соҳибаш мегӯяд ки доми премиум класс. айни ҳол сохтмонаш дар 13-ум ошона рафтааст ва нархи хона 268 000 сомонӣ мебошад. ранги ҳамин хона, дӯстони азиз, лекин 250 000 сомон мебошад. лекин вай дар як новостройка ҳаст ки нав дуюм ошонаша бардоштастанд. дар новостройкаҳои тайёре ки дар назди цирк мебошанд ва ё нархошон аллакай аз 360 000 сомонӣ сар мешаванд. мутаассифона. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри бохтар ва дӯстони азиз, хонаи кредитӣ ҳамин хона мебошад. маърамат гӯш кунед, ози ҳамаша ба пуррагӣ мефаҳмонам. якхонага квартира бо масоҳати 40 метри квадратӣ, шумояро метавонем баъзу ба духонага табдил тиҳен дар 12-ум ошонаи бинои новостройка. хона бе ремонт, коробка. худи дом аз 13 ошона иборат мешавад. элитни дом мебошад. дар якум ошонаш маркази савдо ва хизматрасонӣ. инчунин 50% маблағро метавонед то 18 моҳа супоред, яъне 50% ҳозир месупорен, 50% дигараша то 18 моҳа, яъне то дом супория. даромадгоҳ ва подъездҳои зебо мешавад. 6 дона лифт пассажирский грузовой замонавӣ бе овоз 24 соат кор мекунад, яъне ки 3 та подъезд, 6 та лифт. светам набошад, дизел қатӣ кор мекунад, яъне бе светам кор кардан метавонад. насоси подачаи об ҳама этажда кор мекунад, гарантияш қатӣ. шахтаи иловагӣ барои кондитсионерҳо, системаи филтри об, домофон подъезда, видеонаблюдения, парковка, охрана, майдончаи кӯдакона ва боз хона чипқатӣ мешавад. ягон одами бегуна даромада наметавонад. айни ҳол сохтмон дар 5-ум ошона рафтааст. нархи хона 148 000 сомонӣ мебошад. ва боз дӯстони гиромӣ, хотир расонатон мекунам ки агар барои шумо масъалаи хонаи кредитӣ шавқовар бошад, хоҳед бисёртар маълумот гиред, марҳамат дар поиски YouTube нависен чӣ хел хонаро кредит гирем дар Тоҷикистон. видеои канали хидмон мебурояд, тамошо кунед, ҳамаи маълумота мегиред. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри бохтар, пештара Курғонтепа, духонага квартира бо масоҳати 38 метри квадратӣ дар якум ошонаи бинои новостройка. хона ремонт дорад. соҳибаш мегӯяд ки хона срочна фурӯшӣ мебошад. илтимос беҳуда занг назанед. духонага кардагиян, кухниш майдаҳакай, бо савдо мешавад. нархаш 215 000 сомонӣ.
хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе як хонага квартира бо масоҳати 21 метри квадратӣ дар дуюмо шонаи бинои советӣ. Хона ремонт дорад, як ҳуҷрагӣ мебошад, хобгоҳи пештарада, ҳоҷатхона, ҳаммом, ошхонаи алоҳида, хонаи 5 ошонага мебошад. Хона дар дуюмо шона хонаи шахсӣ ва рӯ ба рӯи бозори Султони Кабир ва беморхонаи Истиқлол мебошад. хобгоҳи пештара дӯстони азиз, яъне ки аввал ҳамин бино хобгоҳ буд, айни ҳол бинои истихоматӣ, бинои шахсӣ мебошад. Нархаш 150 000 сомонӣ, арзон ҳам мешавад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Нурак, духонага квартира бо масоҳати 65 метри квадратӣ дар чорумо шонаи бинои советӣ. Хона ремонт дорад, хонаҳош калон, балкони калон дорад. Дар маркази шаҳр ҷойгир аст, пушти меҳмонхона. Дар кӯчаи Шамсулло Юсуфӣ 3 квартираи 14 мебошад. Нархаш 227 000 сомонӣ, арзон ҳам мешавад. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Вусе, 7 сотиқ замин, 4 дар хона. Хонаҳош ремонт доранд ба гуфти соҳибаш, лекин мутаассифона суратҳоша дастрас карда натонистем. Харидори конкретни боша бо савдо мешавад, мегӯяд соҳибаш. Нархи хона 200 000 сомонӣ, арзон ҳам мешавад. аз павороти аэропорт ва наздикии он аз шаҳри Душанбе бисёр хона хоҳиш мекунанд. дӯстони азиз, дар ин территория нархи хонаҳо бениҳоят баланд мебошад. Ина марҳамат, як хонага квартира бо масоҳати ҳамагӣ 27 метри квадратӣ дар чорумо шонаи бинои советӣ. хона ремонт дорад ва бо тамоми чизу чорааш фурӯхта мешавад. дар чорумо шонаи бинои 4 этажаи кирпичнида ҷойгир аст. дар назди аэропорт, аниқтараш рӯ парои магазини Техносила. нархаш 320 000 сомонӣ мебошад. дӯстони азиз, бале, барои 27 квадрат ва ремонташ бале, ремонташ хуб аст, лекин мутаассифона нархаш бениҳоят баланд, 320 000 сомонӣ. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Ҳамадонӣ, пештара Московский, 7 сотиқ замин, 4 дар хона, дар участкаи С Гадоида ҷойгир аст. сари канал мебошад. Документош 100% об, свет ҳаст, гирдаш маҳкам мебошад. бо гап мезанем, занг занед. пеш аз занг задан нигоҳ кунед ки ҳамсоям як ҷанам ҳаст. ба гапҳои занаш бовар накунед ки душмани маҳай агарота истифода мебарад. анам хеле гапҳои аҷоиб мега соҳибаш, хай маъли. нархи хона 105 000 сомонӣ, арзон ҳам мешавад. ва ин буд охирон хонаи фурӯшӣ дар имрӯза набормон. раҳмати калон дӯстони азиз ки моро то охира тамошо кардем. то боздид, барори кор шумода. худо нигаҳбон тамоша.